тамошобинони азиз, духтаракои хушрӯ, бисёриён либосои арзони арӯсӣ пурсидаги буданд. Марҳамат, аксияи калон рафта истодаи дар бинои Корвон Сити толори арӯсии моҳи ра. Марҳамат, рӯ ба рӯи 8 дарвозаи Тиллобозор мешавад. Нигоҳ кунед духтаро, иҷада аз 300 сомон сар мешавад нархи прокаташ, аз 500 сомон сар мешавад нархи фурӯшаш. Ҳама намуди стилош ҳастай. Марҳамат, бо прическа, макияж дохилишдай. Ира бинанд чихел хушрӯай. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бинависен, бо катихчон ҳам суҳбат шавен. тамошобинони азиз, дар толори арӯсии моҳира қарор дорем. Духтаракон нигоҳ кунанд, коллексияи нав омадаи ҳамқа хушрӯ, нами абайни стил ҳози арӯсако бисёр мепурсанд. Ҳама намудаш ҳастай. Ира бинанд чихел кори дастии хушрӯ рафтагиай. Аҷоибот. Медонен ё нархошон беҳтарина. Ира бинен охи чихел фатои хушрӯ, чихел куртои аҷоибот дора бо нархи дастрас. Ина касоне ки мисол вай мегиранд духтаро, барои фурӯш мегиранд, нархи фурӯши ё 500 сом, аз 500 сомон сар мешавад то чанд сомон? То 1000 сомон. 500,000 фурӯшш. Нигоҳ кунед, дар ин толори арӯсӣ аз 500 сомон то 1000 сомона метавонед намхе куртои арӯсӣ харидорӣ кунед. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити рӯ ба рӯи 8 дарвозаи Тиллобозор мешавад. На марҳамат, прокатча боша 800 сомон сар мекунанд. Диден? Ва духтаро, як толори арӯситон ёфтам. Ина арӯсакое ки мегуфтен нархи арзони прокати нами фатоора мора нишон диҳед. Дар толори арӯсии моҳира мега акция рафтестай. Нигоҳ кунед, аз 300 сомон сар мешавад. Нархи прокати намихе куртои фасон қимат то 2000 сомона. Ина марҳамат, метавонен биёен бинен. Ҳам қайҷа интихобш бисёрай. Мана ҳамаи борошон бировардагӣ нестанд. ҷошон ки ҳамаи борошон ҳози иҷада нест. Марҳамат, абайни стил дар курайтона. Ина намудош дар курай, чӣ намуд дар курай, ҳатман бинависен духтаро, аз 300 сомон сар мешавад нархи прокаташ. Мана касе ки харидорӣ карданяй, харидоридам доранд, нархошон арзонай. Бовар кунед ҳамин қадар дастрасай бо прическа, макияж бепул.